имрӯз 1 апрел дар вилояти Хатлон даъвати баҳории ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бо натиҷаи рекордӣ оғоз ёфт. тибқи иттилои масъулон нақшаи даъват дар рӯзи аввал пурра иҷро гардида, ҷавонони зиёд бо ҳисси баланди ватандӯстӣ барои адои хизмати ҳарбӣ сафарбар шуданд. замони шоҳ Исмоили Сомонӣ ба сари қудрат омад ва гуфт ман беғори Бухоро мешавам. имрӯз ба мушоҳида мерасад ки садҳо ҷавони бонангу номуси хатлонӣ бо азму иродаи қавӣ барои дифои ватан камар баста азм доранд ки девори Тоҷикистон мешаванд. имрӯз онҳо ба як рӯҳияи ватандӯстона ба раҳпаймоӣ омаданд ва мехоҳанд ки марзи номус марди Тоҷикистонро дифоъгар бошанд. бори дуюм аст ки вилояти Хатлон дар таърихи соҳибистиқлолии кишвар тавонист нақшаи даъватро дар рӯзи аввал комилан иҷро кунад. ин нишондиҳанда аз омодагии баланди ҷавонон ва тақвияти корҳои тарбиявию ватандӯстӣ миёни онҳо шаҳодат медиҳад. ба муносибати ин рӯйдоди муҳими сиёсиву иҷтимоӣ дар шаҳри Бохта роҳпаймоӣ бо тантана ва чорабинии фарҳангӣ баргузор гардид. навдаватшавандагон аз назди комиссарияти ҳарбии вилоят бо парчамҳо ва шиорҳои ватандӯстона раҳсипори донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав шуданд. дар ин роҳпаймоӣ садҳо ҷавони ихтиёрӣ иштирок карда омодагии худро барои ҳифзи марзу буми ватан ба намоиш гузоштанд. мехоҳам бо хоҳиши худам ба хизмати ҳарбӣ равам ва қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон хизмати модар ватанро содиқона адо намоям ва сари баланд ба назди падару модар баргардам. дар варзишгоҳ маросими бошукӯҳи гусели сарбозон доир гардид. раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид дар ин чорабинӣ ҳузур дошта ба ҷавонони навдаватшуда сухани табрикотӣ гуфт. ӯ хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳро яке аз марҳилаҳои муҳими ҳаёти ҳар як ҷавон дониста таъкид кард ки ин як мактаби ҷасорат, мардонагӣ ва садоқат ба ватан мебошад. ин даъвати дуюм аст ки ҷавонони диловару ғайюр ихтиёран ба сафи артиш пайваста нақшаи даъват дар вилояти Хатлон дар рӯзи аввал ба пуррагӣ таъмин мегардад. ин ташаббус дар солҳои истиқлоли давлатӣ дар вилоят падидаи беназир аст. аҳсан аҳсан ба ҷавонони вилояти Хатлон, аҳсан. пас аз суханронии раиси вилоят маросими анъанавии нонгазон баргузор шуд. модарону падарон бо чашмони пур аз ифтихор фарзандони худро барои адои хизмати ҳарбӣ гусел намуда ба онҳо дуои нек доданд. бисёри фарахмандӣ, хушнудӣ худованд насиб кард аз фарзандо калом шудан, хизмати ватанро ба ҷо меоранд. як шоду хурсандӣ, як бо сари баланд фарзандро ба хизмат гусел мекунад. барои ҷавононе ки имрӯз ба сафи қувваҳои мусаллаҳ ҷалб карда шуданд, чӣ таманниёт доред шумо? таманниёте ки бо сари баланд хизматро ба ҷо биёранд, хизмати ватан модарро бо сари баланд ба хона баргарданд. ба хоҳиши худ ба хизмати халқи ватан миллат омадам то ифтихор кунам. мехоҳам ки ҷавонони ба мисли мо омада ба мисли мо хизмат кунанд. хизмат ҳам барои мо фарз ва қарз аст ки ватани худро ҳимоя кунем. ба хоҳишат баъди хатми мактаб ба хизмати ҳарбӣ дохил шуда соҳиби ҳуҷҷати ронандагӣ ва баъди хатми 2 сол нами хизмати ҳарбӣ соҳиби билети ҳарбӣ шуда мехоҳам ба назди падару модари худ бо сари баланд баргардам. барномаи фарҳангӣ бо иштироки ҳунармандони машҳури вилоят идома ёфт. баромади овозхонҳо, рақсу сурудҳои ватандӯстона ва саҳнаҳои махсуси театришуда ба чорабинии ранги хоса бахшид. ҷавонон бо рӯҳияи баланд ва ифтихор аз ватан барои адои хизмати ҳарбӣ раҳсипор шуданд. набиҷони Сайдаброр, Рамазони Мирзомиддин, Мунавваршоҳи Зафар, Рӯзномаи Хатлон. I'm